салом алейкум падарон, модарон, бародарон ва хуҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Имрӯз ҳам мисли видеои пешина бо як хушхабар назди шумо омадам ки пешина видеое ки дар бораи муҳоҷирон ё дар бораи чизе бошад якоин шида канали Ҳамнаво барои шумо пешниҳод мекунад ва ман ҳамеша дар хизмати шумоем. Имрӯз дар бораи патент гап мезанем. Пеш аз хабари хушхабарро шунидан шумо якум дастгирӣ кунед, дар видео лайк монед ва видеоро манъ кунед дар имотон, ватсаптон куҷое ки бошад падилитса кунед ки бисёр хабари муҳим аст. Ҳаматон хушҳол мешавед, яъне патент бекор кардагие. Имрӯз таърихи 18 апрели соли 2020 раис ҷумҳури Москва эълон кард ки аз 15 март то 15 июни соли 2020 патент бекор карда шудагиай. ба ҳамин хотир шумо метавонед ки дар куҷое ки агар иҷозатномаи корӣ дошта бошад, ҳамун ширкате ки шумо иҷозати корӣ дорад шуморо метавонад ба кор қабул кунанд ва кадоме ки дар карантинай алахон нашавем ки мақсад мо бояд патент кунем, патенти мо будчид, регистратсиямо будчид ва ғайраҳо, инҳо ҳамаш бекоранд. Кадоме ки када буд ё накада буд, ҳама инҳора бекор кардагианд то 3 моҳа, яъне то 15 июни соли 2020. ба ҳамин хотир ҳозир бо савол меяд дар ма ки мегӯянд ки мисол мо дар ширкатҳое ҳастем ки онҳо иҷозаи корӣ доранд, яъне ки мисол бисёр супермаркетҳо дар кадом давлатҳои карантинай кор мекунад ва дар онҳо иҷозати корӣ мегиранд, баъдан шуморо ба кор қабул мекунанд ва шуморо ки ба кор қабул кардан дӯстон, яъне аз шумо иҷозатнома ё ин ки регистратсия, патент намепурсанд. бо баъдан савол меяд ки то кая мақсадам хел бе патент метавонем бигардем. танҳо 3 моҳира ҳозир имзо кардагиянд ва эълон кардагиянд ва мебинанд шароити ҳамин вабора мебинанд ки мақсад бо ҳам хел давом кунанд, бо ҳам хел мумкин ки дарозиш кунанд. ба ҳамин хотир ҳозирашда 3 моҳ бе патент шумо истироҳат мекунед. шумо метавонед ки 3 моҳ дар Москва иқомат кунед, яъне ки дар он ҷо ё кор мекунед ё ин ки карантин даҳед, шумо аз шумо ягон кас регистратсия ё ин ки патент намепурсад. ба ҳамин хотир хостам якумин шуда ҳамин видеоро баҳри шумо пешкаш кунам. азиз, сарпарасти навори мо тарабхонаи Читирчикен аст ки дар рӯбарӯи донишгоҳи омӯзгорӣ аст. марамат кунед. зиндаву саломат бошед. якум хутонаи муаррифӣ кунед. шоир мегӯяд ки ҳар луқма ки мехӯрӣ бигӯ бисмиллоҳ, ҳар як нафасе фурӯ барӣ ё Аллоҳ, ҳар кор ки мекунӣ худо хоҳад гӯй, корат ба ривоҷ мешавад иншааллоҳ. аввалан ба номи худованди бахшанда ва меҳрабон саломи худро ба кулли мардуми шарафманди тоҷику тоҷикистониён, тоҷикони берун ва даруни кишвар мерасонам ва баъдан саломи худро ба тамошобинони канали Ҳамнаво ки ӯро бародари мо Али Акбарҷон пеш мебарад мерасонам. хайр, ман Бобиев Сангимурод, зодгоҳам ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. айни ҳол дар ватан қарор дорем. хайр, чун ба ҳамагон маълум аст ки камкам видеороликҳои панду насиҳатӣ мекунем. ин ҳам бошад ҳама аз панду андарсҳои бузургонам аст. бисёре аз ростӣ аз ҳамватанон ёру дӯстону айхтараш гӯем подписчико мегӯянд ки ба мо саволҳо медиҳанд, ҳамун чихе мислҳое ки шоирон ҳастанд, мисол то тавони дӯстонро гум макун ва дубайтиҳои дигар панду насиҳатҳои бузургонамон, ҳаминро мегирем пешкаши ёру дӯстону ҳамватанон мегардад. саломат бошед. барои ҳар яки мо модар чизи ноёб аст, чизи қадрдон аст ва мо метавонем якчанд сухан баҳри модарон гӯем. модар ин калимаи бузург аст. албатта модар гуфтед, як қисса ба ёдам расид. ба ҳамагон маълум аст ки нахустин пайғамбаре ки бо худованд вақте роз мегуфт аз қафои парда, ин Мусо алайҳиссалом буд. як қисса аст ки вақте ки Мусо алайҳиссалом бо худованд роз мегуфт, мегӯяд ки ё худоё, агар ман биҳиштӣ бошам, дар биҳишт бо ки ҳамсӯҳбату ҳамқиром мешуда бошам, яъне бо ки ҳамсоягӣ дошта бошам дар биҳишт. аз худованд нидо меояд ки бо қассобе. пайғамбар ба ҳайрат омада мегӯяд ки пайғамбар бо қассоб чаро? боз аз худованд нидо меояд ва мегӯяд ки бирав ба шаҳри он қассоб
ва бо ӯ ҳамсӯҳбат шавад дар ин дунё. баъд пайғамбар мусо алайҳи салом рӯзҳо, ҳафтаҳо, моҳҳо меравад, сафар мекунад ба шаҳри он қассоб. ба бозор медарояд, мебинад ки кори қассоб аз дигарон ҳеҷ як фарқияте надорад. ҳам чӣ коре ки онҳо мекунанд, ин ҳам ҳамин корро мекунад. оҳиста оҳиста ба назди он қассоб меравад ва мегӯяд ки ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу, ман марди мусофир ҳастам, шабе бошад маро дар маконат ҷой намедиҳӣ. марди қассоб бо ҷони дил ризо мешавад. вақто бегоҳ мешаваду дукони худро баста ба хонаи қассоб мераванд. бо ҳам хӯроки бегоҳӣ мехӯранд. қассоб аз сари дастархон бархеста аз шифти деворе, яъне аз кунҷи деворе саватеро фуруд меорад ки дар даруни он як пиразан буд. сари рӯи ӯро шуста, ба ӯ хӯроки гарм дода, сарашро силакунон гирифта ба ҷои худ мегузорад. кори қассоб пайғамбарро ба ҳайрат меорад ва оҳиста оҳиста пайғамбар ба назди он сабад мераваду мегӯяд: аё эй мом, аё эй модар, ту кисти ва чаро дар ин чунин ҳолатӣ? баъд пиразан мегӯяд ки: аё эй марди мусофир, бидон ки ман модари ин қассоб ҳастам. солҳо маро чунин аст, солхӯрдаву умрдида, вале писарам маро лаҳзае намегузорад ки хориву зори бинам. ва ман аз худованди таборак ва таоло таманно мекунам ва дуо мекунам ки писари маро биҳиштӣ ва бо мусо алайҳи салом ҳамсӯҳбату ҳамқиромаш гардонад. шоирам мегӯяд ки: сад ҷону дил фидои як муддаои модар, фатҳу кушоиш орад дасти дуои модар. хира аз он касонам кас хештан ризоянд, ҳарфе ки ношунида ҳарфи ризои модар. хушии ин зиндагиро зарпараст гуфту зар аст, пулу молу ёр дар бар, ҳам гӯшае аз мармар аст, ҳам хонае аз мармар аст. аз ятим пурсидаанд: кист ки он ки баҳрат беҳтар аст? гуфт модар: оҳ модар, модари ҷон модар аст. саломат бошед. барои чӣ мо якм дар бораи модар суҳбат кардем? чунки ҳамаи мо медонем ки рости гап дар ҳамин замон хо писар бошад, хо духтар қадри модарро намедонад. ба ҳамин хостем дар бораи модар як суҳбат кунем, чунки бисёриҳо ҳам ҳамин чиздан эҳтиёҷ доранд. каме ҳам бошад дар бораи модар суҳбат мекард. чӣ тавре ки дар боло гуфтем, модарро фақат ҳоло ки дар ҳамроҳи мо зиндагӣ мекунанд қадрашро намедонем, чун баъд аз сари модар ба сари мо меафтад ки вой бар ҳоли мо, чаро мо қадри модарро дар вақти зинда буданаш надонистем. модар ин чароғи хонадон аст. шумо тасаввур кунед ки вақто агар ки хонаи хубу ороста агар чароғ надошта бошад чӣ гуна аст? худ тасаввур кунед. ба қадри модар ҳолон ки фурсат дорем бояд бирасем. барои он ки ҷавонон ки чун мебинем имрӯзҳо ҳама, ман ба иззати нафси ҳеҷ кас расида нестам, лекин ҳаст ҷавононе ки ба қадри модар ё ин ки падар намерасанд. ман гуфтанӣ ҳастам ки модарро бояд эҳтиром бояд кард. хуш, саломат бошед ака. ҳозир боз гуфтем ки мисол якм дар бораи модар ва дуюм бисёрои бародарони мо, апои мо, модарони мо дар ғарибӣ ҳастанд ва хостем баҳри яна ҳамонҳо каме ҳам бошад суҳбат кунем. чӣ хеле ки медонед дар ғарибӣ мераванд, бояд мо дастгиришон кунем ки чуна танҳо ҳис накунанд. ростӣ вақто ки ман кор мекардам дар ғарибӣ тамоми он нӯшу неъмату гуфтии гапо хотираҳое ки дар ватан мегузарад дар он ҷо мо дарк мекунем. чӣ тавре ки дар боло гуфта будем меҳри модар, дар ҳамон ҷо вақте кор мекардам ман бисёри бад бераҳмона моро кор мефармонданд, чун диданд ки як фурсате хай баъд аз 2-3 соате ки кор кардем, баъд гуфтанд ки истироҳат кунед камакак. ман бо ёрии асбоби барқӣ, номаш бо русӣ ин болгарка мешавад, намедонам русия мехел, ҳамонро дар замин мондаму футбанди худро гирифта як тараф мондаму гуфтам ки барои он ки
ҳамун хурдсолиҳои худам ба ёдам расиду гуфтам ки имшаб модарамро дар хоб дидам ки мегуфт ки писарам ёд дорӣ ки дар худият доим мегуфтӣ модарҷон ман аз шумо ҳеҷ гоҳ ҷудо намешавам лекин 100 дақиқо тифлӣ буду омони модар хуб биҳиште будааст чун ба пои худ равон гаштему дар ин ғарибиҳо саргардон шудем. хуш, мо ки шуморо таъқиб мекунем дар сомонаҳои иҷтимоӣ, яъне дар инстаграм, дар он ҷо дидем ки бисёри наворҳои шумо дар васфи ватан аст. каме ҳам бошад барои ҷавонони имрӯза ва барои оянда каме ҳам бошад дар бораи ватан суҳбат кунем. ватан ин бо модар гӯем пайваст аст. чаро? барое ки шоирам мегӯяд ватан сар мешавад аз гаҳвора. вақто ки мушрикони араб пайғамбарамонро саллаллоҳу алайҳи васалам муҳаммад мустафоро бисёр ранҷу озор доданд ва худованд вақто гуфт ки муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам акун аз Макка ба Мадина равона шав, яъне рав ба он тараф. чун муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам вақто ки берун аз Макка мешуд, рӯ ба ҷониби Макка, вақте ки баромад рӯ ҷониби Макка ниҳоду гуфт ки эй Макка, ман боз ба сӯи ту бармегардам. барои чӣ? барое ки он Макка ҷои зодгоҳаш буд, аниқтараш гӯем ватанаш буд. яъне ватан, меҳри ватан муҳаммадро саллаллоҳу алайҳи васалламро ба худ кашид. ҳамун гуфторҳо агар худо худ доност ки бо кадом чеҳра он гашта ба сӯи Макка гуфта бошад ки эй Макка, ман боз ба сӯи ту бармегардам, барое ки зодгоҳи ман ҳастӣ, барое ки кӯдакии ман дар ин ҷо гузаштааст, барое ки пайғамбарӣ ба ман дар Макка нозил шудааст, ман боз ба сӯи ту бармегардам. беватан нест ғарибе ки кунад ёди ватан, дар ватан будаи беёди ватан беватан аст. канали мо дар сомонаи YouTube ҳамнаво обуна шав ва аз видеоҳои нав бохабар бош.